ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, як хабари хуш дорам аз шумода. Анами магазини 50 сомонае буд ки ман либосҳои кӯдакона шумода видео мекардам. Бори нав овардай. Аз ин супас ҳамаи чизошон 40 сомонӣ мешава. Беҳад борои хушрӯви тобистона ҳаст. Духтарона, бачагона, ҳама намуд. Пахтаги тоза, нигоҳ кунед чӣ хел формачаҳои хушрӯв омадай. ҳамаш 40 сомонӣ. Ёдовар мешавам, ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12-ум дарвоза, якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 30 пешниҳод шудагиай. Ина нигоҳ кунед, ҳама намуде ки ҳамин рӯз бор омад, ҳамаш дигар аи супас 40 сомонӣ мешава. ҳозираш дар бори нав ки ҳаст, шуморо аз мерора меёвен. Дер накунед духтарако, биёен аз наздик бинен хитон. Барои тобистон бисёр двойкаҳои хушрӯ омадагиай барои фарзандони шумо. ина баъд инчунин футболкаҳои хушрӯ омадагиай 20 сомонай. ҳозир футболка чоршонам нишон метиҳам. Нигоҳ кунед, 20 сомон ҳамаш. ино 40 сомон. ҳозир ма шумода бо 20 сомонашам нишон метиҳам. марҳамат. ина бинед чӣ хеле аҷоибакай. 40 сомон. чӣ хеле гуфтам, бор бисёрай. ина марҳамат, ино 40 сомон. ана дариҷа бо анамхел футболкачаҳои фасони пахтагӣ ҳастай 20 сомонӣ. ино размерои калонакан. марҳамат, то синфои ду сера мумкин ки шаванд. ина диден тоза пахтагӣ. футболка тоқая е. ина 20 сомонӣ пахтагӣ дар кор бошад. марҳамат, размерошон ҳастай. тоза пахтаи материалаш. ина иҷада диден аднатоноёш бери сумкашам ҳастай. хулоса чанд ранг дора. 20 сомон. анаи тараф бошад ҳамаш 40 сомонӣ. двойка, тройка чизе ки ҳаст 40 сомон. ана иҷада новинкаҳо 40 сомон. И двойка, тройка. ина нигоҳ кунед, Луи Витон двойка. инаи тройка. инаи паукоям хушрӯ. материалашон хушрӯ. ина миёям хушрӯан духтаро. ҳамашон 40 сомонӣ. аз ин пас ҳамашон распродажа. ина материалҳои хушрӯ. ҳозир ма бо дигар хелошам нишон метиҳам новинкаҳора. ина бинед двойкаҳои хушрӯча. ино шортикатиян 40 сомон. ана изи тараф тамошо кунед чӣ қадр бисёра интихоб. ҳамаи ҳамино бори наван. мана шортикчаҳошон кати 40 сомонӣ. хушрӯча моделаш бинед 40 сомон. майка шортик. як чандташа мехоҳам шумода нишон диҳам. бор ки бисёрай, шумо метавонед ба ҳазур омада хитон тамошо кунед, интихоб кунед. боварӣ дорам бо аз наздик маъқултон мешава, барое ки хушрӯвакан ҳамаш. неҷа бо киртачора дидед двойкаян. ям 40 сомон. новинкора бинед. ҳамаи ҳамино бори нав тобистона. ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. ина дидед ҳамашон як нарх 40 сомон. бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12-ум дарвоза, якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 30 пешниҳод шудагиай. инаи двойкаҳошонам аҷоибак. мана чанд ранг доштай. мана пахтагиян, ҳамаш пахтагиян. бисёр мегиранд духтарако аз инҷа. маъқулайшона. марҳамат, шумо метавонед бори навда бо биёен. мебинед бачагиҳои хушрӯ омадай, духтаронаи фасон омадай. хулос ҳамаи ҳамино новинкаҳои тобистона. қисми болоро тамошо кунед. баъд як чи дига духтаро ки ҳозир як мешок бори дига пага мебиёя. уҷадан борои фасона яъне мирияда бояд биёя. барои ҳавой метавонед биёед. имрӯз меояд паго биёен.
борои новинкара бинен. Ина диде двойка хушуча. Тамошобинони азиз, инчунин анам хел дари дукон куртачои Эльза омадагиай 120 сомони. Дига чизошон ҳамаш 40 сомон. Фақат ами куртачо 120 сомони. Размерош ҳастай. Бинед чӣ хушручай. Медонам ки духтарако бисёр ҳавас мекунанд ами мультика куртоша. Марҳамат. Ман худам ки духтарча дорам, медонам ки Эльза гуфташон меравад кӯдакора. Хулоса биен ами намудоям ҳастай. Куклора ман нишон дода будам. Ҳамаш распродажа шудагиай. Бо хучон кати гап занем.